Дохил шудани ҷаннаттон фақат ва фақат ба ризогӣ шавҳарҳотоне. Агарчи, хоҳари азиз, агарчи намози таҳаҷҷуд дорӣ, агарчи, хоҳари азиз, ҳаҷ, мумкин даҳҳо бор ҳаҷ карда бошӣ, шояд, хоҳари азиз, шабу рӯз Қуръон бихонӣ, шояд доим дар дасту тасбеҳ бошад, шояд ҳеҷ ягон марди бегонаро ҳатто назар наандохтагӣ бошӣ, вале вақте ки шавҳар агар аз ту нороҳат бошад, норозӣ бошад ё мавриди беэҳтиромӣ қарор бигирад, ё даҳани ӯ ҷои ҳақорати ту бошад, ин ибодатҳои ту ҳеҷ кадомаш барои ту нафъе намебахшад, фоидае намебахшад. Ин сухани Ҳоҷи Мирзо нест, хоҳари азиз. Ман дар ҳар як ҳарфм барои ту ина китобҳое ки дар пеш дорум, ҳама ҳадису ҳама тафсири Қуръонанд.